Ассалом, мухлисон. Аз имтиҳони зиндагӣ гузаштаистед. Иншоалло рӯзои нек дар пеша. ҳамака салом, маслиҳат. Дадаи овозҳо мақсад. Ба ҳар овозҳо гӯш накунед. Созаям. Салом. Агар ин наворо дида истодаед, пас шумо дар канали Duston Promotion Group ҳастед. Зафар Аюбӣ, маъруф ба Зафарча, як овозхони шинохта дар минтақаи Кӯлобро барои табобат аз шаҳри Кӯлоб рӯзи 11 май дар ҳолати вазнин аз хонааш бо мошини Ёрии таъҷилӣ ба Душанбе бурдаанд. Зафар Аюбиро бо аломатҳои илтиҳоби шуш, пневмония ва эҳтимоли гирифторшавӣ ба коронавирус дар клиникае ба номи Мансуров бистарӣ кардаанд. Хабари маризии Зафар Аюбиро ҷияни овозхонаш низ Пайрав Аюбӣ ҳам тасдиқ карда дар Инстаграм навиштааст: устоди беҳамто Зафар Аюбӣ бемор аст. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки аз барои худо дар ҳаққашон дуо кунед ки худованд ба устод шифо диҳад. Зафар Аюбӣ бародари шоири равоншод Сафармуҳаммад Аюбӣ аз овозхонҳои маъруфи қариб 40 соли ахир дар ҷануби Тоҷикистон аст ки бештар таронаҳои туёна мехонад. Як замон шӯҳрати ӯ ба андозае буд ки шӯхиомез мегуфтанд Жигулии 06 ва Зафарча ҳеҷ гоҳ аз муд намераванд. Иттифоқан Жигулии 06 билохира аз муд рафт, вале Зафар Аюбӣ то ҳол тавонистааст маъруфияташро нигаҳ бидорад. дар охир мо аз даргоҳи худованд ба Зафар Аюбӣ ва ҳама беморони ҷаҳон шифои комилро орзумандем. худ ва наздиконатонро эҳтиёт намоед. обуна шудан ва гузоштани лайкро фаромӯш накунед. Duston Promotion Group, хушбахтии шумо орзуи ҳамешагии мост.